дар донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакин нишасти матбуотӣ оид ба фаъолияти ин боргоҳи маърифат ва ҷамъбасти нимсолаи аввали соли 2021 баргузор шуд. Дар оғози нишасти матбуотӣ ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакин профессор Муаззамхон Ансорӣ дар бораи фаъолияти ин боргоҳи маърифат, вазъи умумӣ, нақшаҳои таълимӣ, ҷалби донишҷӯён аз тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон, кишварҳои минтақа аз ҷумла Ҷумҳурии Мардумии Чин, Русия, Қазоқистон, Ӯзбекистон аз тариқи таълими фосилавӣ, чопу китоби мақолаҳо, дигар масъалаҳое ки ба фаъолияти ин боргоҳи маърифат бахшида ба 30-мин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида мешавад, маълумоти муфассал дод. Ҳамзамон Муаззамхон Ансорӣ дар бораи фаъолияти парки технологӣ, маркази таълимию истеҳсолии маърифатпарвар, ба роҳ мондани хушкунии маҳсулоти кишоварзӣ, истеҳсоли мебел, масолиҳи сохтмонӣ ва дигар ашёе ки барои ниёзи мардум хеле зарур аст, маълумоти муфассал дод ва дар ин замина аз ҷумла таъкид кард. Дар донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар риштаи таълим корҳои хеле зиёд ба роҳ монда шуданд. Дар баробари он ки нақшаҳои таълимӣ дар муҳлати муайян ба ин касалиҳо нигоҳ накарда гузарондани 3 ҷои зимистона, 3 ҷои тобистона дар сатҳи баланд ба анҷом расиданд ва ғайр аз ин гузарондани имтиҳони аттестатсияи давлатӣ низ бо иштироки раисони комиссияи имтиҳонотӣ ки тариқи фармони вазири маолиф фаълии Ҷумҳурии Тоҷикистон тасвиқ гашта бо як сарбаландӣ дастаҷамона гузаронида шуд. Яъне ки садҳо нафар донишҷӯёне ки дар риштаҳои таҳсилоти ғоибона, фосилавӣ ва рӯзона таҳсил мекарданд, бо баҳои хубу аъло хониши худро ба анҷом расонида, барои бо кор ҷалб намуда ба кор равона карда шуданд. Вобаста ба нашри китобҳо, мақолаҳо ва маҷмӯъаҳои илмӣ аз тарафи устодон ва муҳаққиқони донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакин ноиби ректори донишкада, доктори илмҳои таърих Шодмон Воҳидов маълумоти муфассал дод ва аз ҷумла чунин иброз намуд. Дар давоми ин 4 сол мо зиёда аз 20 анҷумани донишкадавӣ, ҷумҳуриявӣ, байналмилалӣ ва байналмилалии амалӣ гузаронидем ва маводи ин анҷуманҳо дар 28 ҷилд чоп шудааст. ҳамчунин дар давоми ин 4 сол мо нашри паёми маҷаллаи илмии донишкада, мақсади илм паёми донишкадаро ба роҳ мондем ки 2019 аз рӯйхати Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон гузашта буд ва ягона маҷаллаест ки ба 7 забон ва аз рӯи 3 тамоили илмӣ асарҳоро, мақолаҳоро чоп менамояд. Дар давоми 4 сол ҳар сол 4 шумораи ин маҷалла чоп мешавад. Танҳо соли гузашта 2 ҷилд чоп шуд ва чӣ тавре ки устози муҳтарам гуфтанд, мо аз тамоми ин шумораҳо пеш аз ҳама нусхаи электронии онро ба муаллифон пешниҳод мекунем ва ҳамчунин барои худи интишор ва дар китобхонаву марказҳои илмии ҷумҳурӣ нигоҳ доштан то 100 дона аз онҳо алоҳида чоп мешавад. Ба як қатор саволу пурсишҳо ва пешниҳодоти намояндагони воситаҳои ахбори умма ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон Муаззамхон Ансорӣ ҷавобҳои мушаххас дода, ҳамзамон изҳор дошт ки мо ҳамкориро бо воситаҳои ахбори умма дар мадди аввал қарор додем ва итминони комил дорем ки рӯзноманигорон бо донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакин дар оянда низ ҷиҳати инъикоси равандҳои таълиму тадрис ва навигариҳои ин соҳа бештар гузоришу иттилоотро ба нашр мерасонанд. Дар хотимаи нишасти матбуотӣ аз тарафи ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакин профессор Муаззамхон Ансорӣ ба намояндагони воситаҳои ахбори умма, китобҳо, маҷмӯъаҳои илмӣ ва асарҳои таҳқиқотӣ устодони донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакин
тақдим гардид. гузориши Аббос Ҳамросода, Шоҳҳусайн Солиҳов, Хайём Ҷураев аз донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент.